ассалому алайкум донишҷӯёни азиз. мавзӯи имрӯзаи мо карбогидратҳо мебошад. мо имрӯз ҳамроҳи шумо оиди карбогидратҳо, таснифот, паҳншавӣ дар табиат, хусусиятҳои физикавӣ ва химиявӣ, истифода барои онҳо маълумот дода мегзарем. Карбогидратҳо бо мафҳумҳои ангиштобҳо, қандҳо, сахаридҳо ифода меёбанд ва дар табиат дар таркиби ҳуҷайраҳои организмҳои зинда, ҳам ҳайвонот ва ҳам растаниҳо ба таври васеъ паҳн гардиданд. табдилотҳои биологие ки дар организми зинда мегзарад, роли карбогидратҳо хело ҳам муҳим мебошад. истилоҳи карбогидратро олими эстониягӣ Карл Шмидт соли 1844 ба илм ворид намудааст. формулаи умумии карбогидратҳо CnH2ON мебошад. карбогидратҳо чӣ хеле ки гуфтем дар табиат дар таркиби ҳуҷайраҳои ҳайвонот ва растаниҳо ба таври васеъ паҳн гардидааст. мо онҳоро дар куҷоҳо мушоҳида мекунем? глюкоза дар таркиби ангур, фруктоза дар таркиби меваҷот, рибоза ва дезоксирибоза дар таркиби организмҳои зинда ки таркиби кислотаи нуклеиниро ташкил медиҳад. сахароза дар таркиби лаблабу ё ки найшакар, малтоза таркиби хуб растанӣ ҳамчун майса ё гандуме ки мо ҳамчун суманак истифода мекунем. крахмал дар таркиби ҷувори макка, картошка ва ғалладонагиҳо. маҳсулоте ки дар ин ҷо оварда шудааст, нишон додани карбогидратҳо дар таркиби онҳо аён мегардад. ҳама маҳсулоти хӯрокие ки мо истеъмол мекунем дар таркиби худ миқдори муайяни карбогидратро доро мебошад ва талаботи шабонарӯзӣ ба карбогидрат 450 мг-ро ташкил медиҳад. таснифоти карбогидратҳо чӣ хеле ки мо дар боло гуфтем, карбогидратҳоро вобаста ба таркиби химиявишон ба моносахаридҳо, дисахаридҳо ва полисахаридҳо ҷудо менамоянд. ба моносахаридҳо глюкоза, фруктоза, рибоза ва дезоксирибоза дохил мешавад. ба дисахаридҳо сахароза, малтоза, лактоза дохил мегардад. ба полисахаридҳо бошад крахмал, селюлоза, гликоген ва хитин дохил мешавад. карбогидратҳоро вобаста ба шумори атомҳои карбонашон ба триоза, тетроза, пентоза ва гексоза ҷудо менамоянд. яке аз синфи карбогидратҳо ки ба дисахаридҳо дохил мешавад, сахароза. дар организм сахароза ба ду қисм ҷудо мешавад ки ин реаксия ҳангоми гидролизи он мушоҳида кардан мумкин аст ки ба глюкоза ва фруктоза таҷзия мешавад. аз рӯи хусусияти химиявӣ ва фарқияти глюкоза ва фруктоза дар он мо мушоҳида карда метавонем ки глюкоза ҳамчун кетоспирт ки дар он таркиби химиявиш гурӯҳи карбонил ба монанди алдегидҳо ҷойгир шудааст ва фруктоза бошад ба монанди кетон ё ки кетоза мегӯем. дисахаридҳо яке аз намояндаҳош мо мисол овардем сахароза ки формулаи химиявиаш карбон 12 гидроген 22 оксиген 11 мебошад ва дар таркиби лаблабӯи қанд бисёртар вуҷуд дорад. лактоза ё ки қанди шир мегӯем дар таркиби шир то 5-6% ташкил медиҳад. дигар синф бошад полисахаридҳо, селюлоза ки дар таркиби пахта, ҷувори макка, крахмал ва дигар маҳсулотҳо вуҷуд дорад. крахмал бошад мавҷудияташ дар маҳсулотҳои гуногун оварда шудааст ки аз ҷумла 86% дар биринҷ, 75% дар ғалладонагиҳо, 72% дар ҷувори макка ва 24% дар картошка. формулаи химиявиаш карбон 6 гидроген 2 оксиген 5 н маротиба. чӣ хеле ки шумо корманди соҳаи тиб ба ҳисоб меравед ва дар оянда барои пешрафт ва солимии тоҷикистони азиз хизмат мекунед, бояд истифодабарии карбогидратҳоро ба пуррагӣ донед. яъне ки карбогидратҳоро дар соҳаи тиб дар куҷо истифода мекунанд? глюкоза дар намуди маҳлул ҳамчун энергия ки барои қувватнокӣ, фруктоза бошад дар шакли витаминҳо, лактоза бошад шири хушк барои кӯдакон, селюлоза бошад аз он бандина бандҳо, пахта, сачоқчаҳои пахтагин, бинтҳои резинӣ омода мекунанд. крахмал бошад ҳамчун пуркунанда барои истеҳсоли таблеткаҳо истифода бурда мешавад. дар ин ҷо расми маводҳои доруворӣ ва маводҳое ки мо номбар кардем аксарияташ оварда шудааст. хуб, хусусияти химиявӣ. хусусияти химиявии карбогидратҳо якчанд реаксияҳои химиявӣ ки ҳаст имконпазир аст. ман дар тахти синфи навишта барои шумо нишон медиҳам ва баъдан бошад ба матрафти таҷриба мо мушоҳида карда мебинем ки кадом хусусиятҳои химиявӣ барои глюкоза мегзарад. хуб, хусусияти химиявии якум оид ба сахароза, яъне ки ҳалшавӣ ё гидролизи сахароза. формулаи химиявиаш карбон 12 гидроген 22 оксиген 11.
вақте мо дар об ҳал мекунем, дар натиҷаи ҳал намудан ҳам глюкоза ва ҳам фруктоза ҳосил мешавад. Карбон 6, гидроген 12, оксиген 6 плюс карбон 6, гидроген 12, оксиген 6. ҳангоми гидролизи сахароза дар об ҳам глюкоза ва ҳам фруктоза ҳосил мешавад. Фарқияти глюкоза аз фруктоза дар он аст ки глюкоза ҳамчун алдоз ёки алдегид гурӯҳи карбонил дар таркибаш ҷойгир шудааст. Фруктоза бошад ҳамчун кетон ҷойгиршавии гурӯҳи карбонил мушоҳида карда мешавад. Мо медонем ки дар карбогидратҳо асосан таркиби глюкоза ва фруктоза гиред ҳам гурӯҳи гидроксил аст, ҳам гурӯҳи карбонил вуҷуд дорад. Дигар хосияти химиявӣ бошад крахмал, карбон 6, гидроген 2, оксиген 5 N плюс H2O. яъне ки гидролизи крахмал ки дар натиҷа ҳосил мешавад карбон 6, гидроген 12, оксиген 6 N маротиба. яъне ки ҳангоми гидролизи крахмал аз он глюкоза ҳосил мешавад. хосияти химиявӣ таъсири глюкоза бо маҳлули купроси мис ва бо ҳамтаъсиркунӣ дар якҷойгӣ бо ишқори натрий ки реаксияи зерӣ мегзарад CH2 OH CH OH CH OH CH OH H OH S H. яъне ки глюкоза ҳангоми таъсир кардан бо маҳлули купроси мис аллакай ки дар он ҳосил шудагӣ аст купрум OH 2 маротиба дар натиҷаи реаксия хуб эътибор диҳед дар вақти гузаштани реаксияи химиявӣ аз глюкоза кислоти глюконат ҳосил мешавад ва ин раванд бошад мо дар ин ҷо хосиятҳои химиявии карбогидратҳо якчанд реаксияҳои химиявӣ ки буд қайд кардем ва дар тахта навиштем. аз ҷумла гидролизи сахароза ки ба ҳосилшавии глюкоза ва фруктоза оварда мерасонад, гидролизи крахмал ки ба ҳосилшавии глюкоза оварда мерасонад ва реаксияе ки таъсироти глюкоза бо маҳлули купроси мис ва гидроксиди натрий ки дар якҷоги ҳозир дар таҷрибаҳомо нишон медиҳем бо ҳосилшавии кислоти глюконат оксиди миси яквалента ки такшонӣ ҳаст ва баъдан об ҷудо мешавад қайд кардем. челе ки дар боло қайд кардем мо хосиятҳои химиявии карбогидратҳо реаксияи имконпазир вобаста ба ҳамин мавзӯъ ки ҳаст нишон медиҳем. дар ин ҷо қарор дорад барои гузарондани таҷрибаи мо маҳлули глюкоза ишқори натрий маҳлул ва маҳлули купроси мис ба пробиркаи тоза маҳлули глюкоза илова менамоем. ба болои он бошад маҳлули купроси мис илова менамоем. ҳангоми таъсир кардани глюкоза бо маҳлули купроси мис ки дар натиҷа ҳосил шудааст гидроксиди миси дувалента бояд такшонӣ ҳосил шавад. хуб мо илова мекунем ишқори натрий маҳлули ишқори натрий маҳлули ҳосилшударо оҳиста эҳтиёткорона гарм менамоем.
агар дар хотир дошта бошед, ранги маҳлула мо кабучато будан аввал. ҳозир аз аввал сабзчато, баъди сабзча зардча шуда, аз зардча бошад ба сурхчатар мегзарад ранг. ики ранги зардро чӣ мекунад? ҳосил мекунад. ин ранги зарде ки ҳосил шудин, ҳосилшавӣ чи аст? шикли ки дар таҷриба шумо шоҳидӣ он гардид, донишҷӯи азиз, вақте ки мо гирифтем ба маҳлули глюкоза илова кардем маҳлули купросимис ва баъдтар ба он маҳлули ишқори натрий илова кардем, бояд аз рӯи хусусияти химиявӣ ки дар реаксия тахти сим оварда шудааст, ҳангоми таъсир намудани глюкоза бо гидроксидимисе ки аз маҳлули купросимис ҳосил шудааст, бояд такшунӣ ҳосил шавад, оксидимиси яквалента. ва такшунӣ ки дар поён ҳосил шудааст ва ранги зардчае ки ҳосил шудааст, зардчатобе ки ҳосил шудааст, аз гузаштани аломати реаксияи химиявӣ нишон медиҳад, ки дар ин реаксия хуб глюкоза оксид мешавад, то кислоти глюконат бошад, табдил меёбад ва аз гидроксидимиси яквалента бошад, то купрум 2о, яъне ки оксидимиси яквалента чӣ мешавад? Барқарор мешавад. дар ин реаксия глюкоза оксид шуда кислоти глюконат ҳосил мекунад, оксидимиси дувалента бошад, бо оксидимиси яквалента бо номуди озод барқарор мегардад. мақсад аз гузарондани таҷрибаи имрӯзаи мо ҳангоми таъсири баҳини ҳамдигарии глюкоза бо маҳлули купросимис ва ишқори натрий бояд такшунии гидроксидимиси дувалента ҳосил шавад, аммо глюкоза ҳамчунин спирти бисёратома барои ҳосилшавии такшунӣ намегузорад, ки мо онро ҳангоми гарм карданамон он гидроксидимисро то оксиди миси яквалента барқарор мекунад ва худаш оксид шуда кислоти глюконатро ҳосил менамояд. донишҷӯёни азиз, имрӯза мавзӯъ маълумот дар бораи карбогидратҳо буд. оиди мавзӯъ ягон саволҳо бошад марҳамат. агар савол набошад, мавзӯъ ба охир расид. дарси мо ҷамъ аст.